вохӯрии навбатӣ дар рӯзҳои наздик бояд дар ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардад. муҳим аст ки ин раванд дар рӯҳии ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамсоягӣ нек сурат гирад ва бо назардошти манфиатҳои ҳарду давлат ҳалли худрӯй ёбад. бояд тазаккур дод ки тамоми корҳои анҷомдодашуда танҳо пас аз мувофиқаи ду тараф ошкор карда мешаванд. айни замон маълумот дар бораи корҳои анҷомдодашуда махфӣ буда ошкор карда намешавад. ин тадбири зарурӣ барои таъмини бехатарӣ ва бо муваффақият анҷом додани раванди делимитатсия ва демократия мебошад. чхел ки шумо аз расонаҳои хабарӣ нисбати ин он маълумот мешунавед ва мегӯянд, ин ягон асоси чӣ надорад ва тамоми музокирот вақте ки ду роҳбари комиссия во мехонанд, шумо огаҳӣ пайдо мекунед, бо мувофиқи якдигар ҳамин он чӣ ки корҳо ба анҷом дода мешавад расонӣ мекунанд. ва дигараш вақте ки мо ҳамчун роҳбари гурӯҳи топографӣ ҳастанд ва комиссияи мо корро давом дода истодааст ва ин он ҷузъиёташа барои шумо расонӣ кардан камтар барои пешрафти кор ва дигар монеагҳо эҷод мекунад, нофаҳмагӣ эҷод мекунад. ҳамагӣ то имрӯз дар ҳама сатҳҳо 928 километр тавсифи хатти сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон гузаронда шудааст ки анами гуфтаги раиси вилояти суд муҳтарам Раҷабо Аҳмадзода дуруст аст ки 84% онро ташкил 94 ё ки 8 да 94 бебахшед 94% онро ташкил мекунад. вале раванди делимитатсия аз душвориҳо холӣ нест. баъзе минтақаҳои баҳснок ҳастанд ки дар бораи онҳо гуфтушунид идома дорад. мо барои пайдо кардани роҳҳои ҳал ба ҳамдигар қобили қабул ва пешгирӣ кардани ихтилоф фаъолона кор карда истодем. қайд кардан зарур аст ки ҳар ду тараф бо роҳи осоишта ҳал намудани ҳамин масъалаҳои баҳснок сайр кӯшиш дорад.